Як ҷавоне дар саҳифаи интернетии худ менависад: ин номаи ман барои онҳое ки волидайнашон дар ҳаёт ҳастанд, хусусан модарашон. Падарам 12 сол пеш аз дунё рафтанд ва ҳамон сол модарам маро оиладор кард. Зиёда аз 10 сол аст, ки ман дар алоҳидагӣ зиндагӣ мекунам. Рӯзе ҳамсарам ба ман гуфт: «Азизам, ҳазорон шукр, ки шумо ҳастед ва мо зиндагии хушу хушбахтона дорем. Раҳмат ба шумо, ки маро зиқ шудан намегузоред, ҳар бор ба сайру гашт, ба ҳар хел ошхонаву қаҳвахона мебаред ва ман шуморо хеле дӯст медорам. Лекин дар дунё як зане ҳаст, ки шуморо садҳо маротиба аз ман ҳам зиёдтар дӯст медорад». Ман гуфтам: «Не, ту барои ман ягона ҳастӣ ва дар ҳаёти ман ягон зани дигаре нест». Ӯ гуфт: «Гап дар бораи модари шумо рафта истодааст. Чӣ мешуд, ки ба сайру гашт, ба он ҷойҳое ки маро мебаред, ҳамроҳи модар равед?» Ин суханони ҳамсарам ба ман хеле таъсир кард. Бале, охир тӯли 12 сол ягон маротиба бо модарам ба фурсат нанишастам, ӯро ба ҳеҷ куҷо набурдам. Шояд аз сабаби серкориям бошад. Албатта, ҳар бор ба ӯ занг мезанам, пеши ӯ меравам, аммо бо вақти танг аз ӯ мепурсам: «Модар, ягон камбудӣ надорӣ? Ба ту ягон чӣ лозим нест?» Охир ба ҷуз суҳбати ман, ба ҷуз меҳри фарзандии ман ба модар чизе лозим нест. Дарҳол ба модарам занг задам, гуфтам: «Модарҷон, пагоҳ омода шавед, ҳамроҳ ба тамошо мебароем, туро ба сайру гашт мебарам ва бегоҳӣ ба як қаҳвахона даромада, хӯрок хӯрда, истироҳат карда меоем». Модар хавотир шуд, гуфт: «Писарам, ташвиш накаш, аз пайи кору борат шав, ман нағз ҳастам, ба ман ҳеҷ чиз лозим нест». Гуфтам: «Модарҷон, пагоҳ омода шавед, ман меравам, гап тамом». Ба рӯзи дигар ба хонаи модар рафтам. Дидам, ки модарам маро дар пушти тиреза интизор аст. Ӯ чунон як куртаи зебо пӯшида буд, ки ман 12 сол модарамро ин хел зебо надида будам. Ин охирон куртае, ки падарам дар зодрӯзи модарам тӯҳфа карда будааст. Мо бо модар хеле сайру гашт кардем, ба ҳама ҷойҳои зебои шаҳр рафтем, расм гирифтем ва шом ҳам наздик шуд. Мо ба ҳамон ошхонае, ки ман ҳамроҳи оилам мерафтам, бо модар даромадем. Пешхизмат ба мо номгӯи хӯрокҳоро овард. Азбаски чашмони модарам хира шуда буданд, ман номгӯро гирифтаму гуфтам: «Модарҷон, ман номи хӯрокҳоро мехонам, шумо дилхоҳатонро интихоб кунед». Ва як ба як номи хӯрокҳоро хондам. Модарам хомӯш ба ман нигоҳ карда табассум мекард. Фикр кардам, модарам сер бошад ё ин хӯрокҳо ба ӯ маъқул нашуданд. Модарам гуфт: «Медонӣ, писарам, давраҳои кӯдакии ту ба ёдам омад. Ман ҳар бор туро ба ҳамин ошхона меовардам ва айнан ба ҳамин миз менишастем. Азбаски ту хурд будӣ, хонда наметавонистӣ, номи хӯрокҳоро ман мехондам, ту интихоб мекардӣ». Ашк аз чашмонам ҷорӣ шуд. Мо бо модар якҷоя хӯрок хӯрдем. Дар бораи шодравон падарам, дар бораи кӯдакиҳои ман нақл кард. Модарам гуфт: «Писарам, раҳмат ба ту. Ман худро хеле хушбахт меҳисобам, зеро чунин фарзанд дорам». Ва гуфт: «Писарам, дафъаи оянда ман туро ҳамроҳи оилат ба ин ҷо таклиф мекунам ва ин дафъа зиёфат аз ҳисоби ман аст». Ва табассум кард. Ман ӯро бурда ба хона мондам. Баъд ба хонаи худ рафтам, ки ҳамсарам гуфт: «Сайругашт чӣ хел шуд? Истироҳат нағз гузашт? Модар хурсанд шуданд?» Гуфтам: «Раҳмат ба ту, ҳамсари азизам. Агар ту маро ҳушдор намекардиву ба ман ҳамин маслиҳатро намедодӣ, ман худ бо ташвиши кору бори ҳаёт овора шуда, ба модарам аҳамият ҳам намедодам». Аз байн моҳе нагузашта Модарам аз олам даргузашт. Чунон ғаму ғусса маро фарогир шуд, ки гӯё замину осмон ба ҳамдигар бархӯрда бошанд. Фикр кардам, марги модар барои ман ҷазое буд, ки ӯро дар ҳаёт қадр накардам. Шабу рӯз фикр мекардам, ки ягон лаҳзаеро ба ёд дорам, ки каме ҳам бошад, ба дилам таскин бахшад. Ҳамон лаҳзае, ки бо модар нишаста хӯроки шом хӯрда будем, ба ёдам омад, ки гуфта буд: «Раҳмат ба ту, писарам, ман аз ту розӣ ҳастам, аз ту розӣ ҳастам». Ана ҳамин сухани модар ба ман сабру тамкин бахшид. Дере нагузашта аз ҳамон ошхоне, ки ман ҳамроҳи модар нишаста будем, як коғазе омад, ки навишта шуда буд: «Писарам, ман аз Турусӣ ба ин ошхона омада, барои як хӯроки шом маблағ дода омадам. Агар ман ногоҳ аз дунё гузашта монам, ту ҳамроҳи ҳамсарат ба ин ҷо биё ва раҳмат ба ҳамсари ту, ки ба ман ин шоми нотакрорро тӯҳфа кард». Бечора модар дар лаҳзаҳои охирини ҳаёти худ ҳам ба ваъдаи худ вафо кард.